рӯзи сешанбе баъди тирборони нирӯҳои арманӣ сокинони деҳаи тозакенти озарбойҷон ба рафъи оқибатҳои он оғоз намуданд. тибқи гузоришҳо 5 октябр ба ин деҳа камаш 50 снаряд партоб шуда буд. бар асари ин оташ бинои марказии бозори шаҳри озарии Ганҷа ҳам осеб дид. бархурди мусаллаҳона миёни Озарбойҷон ва Арманистон дар минтақаи Қарабоғи кӯҳӣ ки қаламрави Озарбойҷон буда дар он шумори зиёди арманиҳо ба сар мебаранд 27 сентябр сар зад. бар пояи гузоришҳои расида дар давоми 10 рӯзи гузашта беш аз 250 нафар кушта шуданд, аммо ҳар ду ҷониб исрор меварзанд ки мардуми мулкиро ҳадаф қарор надоданд. 6 октябр вазири корҳои хориҷии Туркия Мавлуд Човушоғлу дар Боку бо президенти Озарбойҷон Илҳом Алиев низоъро баҳс намуда, сарвазири Арманистон Никол Пашинян бо президенти Русия Владимир Путин дар ин бора суҳбати телефонӣ доир намуд.